бинандагони азиз ва дӯстдорони сайру сайёҳати меҳан, инак шуморо боз ба тамошои як хатсайри навбатӣ ҳамроҳи сайёҳон аз дохили кишвар даъват менамоем. имрӯз мо ба минтақае хоҳем рафт ки миёни сайёҳони ватанию хориҷӣ хеле маъруф аст. дараи Қаратоғ, аниқтараш мавзеи Патру. бо тай кардани наздики 60 километр роҳ аз шаҳри Душанбе, инак мо расидем ба нуқтаи оғози хатсайри имрӯзаи сайёҳии варзишиамон. фасл ва ҳавои офтобӣ барои роҳандозии чунин хатсайрҳо ва гирифтани расмҳои хотиравӣ мувофиқ аст. иштирокдорони хатсайр бо гирифтани ҷуздон ва асодастҳои сайёҳӣ барои шурӯъи хатсайр омода шуданд ва роҳбалади сайёҳати имрӯза Суҳроб, ки ин мавзеъ барояш хуб ошност, ба мо дар бораи хатсайри имрӯза чунин маълумот дод. Трек не очень сложный, идти немного. Посмотрим, если дорога будет немножко глинистая, то тогда по верху пойдем, по каменистой. Если дорога более-менее будет хорошая, тогда по низу пойдем вот вдоль этого ущелья. Она просто более красочная. Вот идет, и где-то идти, если все нормально идут, минут 40 идти, может быть часик, это спокойно будем идти. Если кто быстро ходит, далеко от группы не отбивайтесь, потому что дорога может одна пойти вверх, другая пойдет вниз. Ну, чтобы мы не потеряли. ҳамин тавр мо ба роҳ баромадем. оғози хатсайри мо аз ҳамин кӯпрук сурат мегирад. садои оби хурушони ин дарёча, ки мо аз болояш гузаштем, рӯҳияи моро аз ибтидои сайёҳат қувват бахшид. ва ҳамин гуна мо вориди олами нотакрори табиати зебою фасонаи набототи Патру гардидем. роҳ рафтан миёни манзараҳои табиати сабзпӯш ва кӯҳҳои сангин ҳаловатбахш аст. бо каме боло баромадан манзараҳои гирду атроф боз ҳам зеботар ба чашм намудор мегардид. ин буд ки ҳамроҳонамон шурӯъ аз ин ҷо ба гирифтани расмҳои хотиравӣ сар карданд. албатта ҳар як нафаре ки ба чунин макони зебои табиат меояд, мехоҳад ки аз ин ҷо хотираҳои хубе дошта бошад. агар аз як тараф таваҷҷӯҳи сайёҳонро табиати сабзпӯш ва кӯҳҳои сангини минтақа ба худ ҷалб карда бошад, боз каме дигар ба боло баромада мо мафтуни табиати бои он гардидем. растаниҳои гуногуну аҷиби худрӯй ва гулҳои рангоранг. аз талу теппаҳои сабзпӯш гузашта тавассути пайроҳаи хурд боз поён фаромадем. мо ба нуқтаи ниҳоии хатсайр наздик мешудем. табиати ин ҷо ба назар тамоман дигаргуна ҷилва мекард. сари ҳар як қадам манзараҳои тамошобоб, гулҳои рангоранг ва пастиву баландиҳои зиёд сайёҳати моро боз ҳам ҷолибтар мегардонид.
ҳамин тавр ниҳоят мо ба назди дарёчаи хурушони Патру расидем, ки аз болотар аз чандин баландиҳои сангин ба поён сарозер шуда ба ин ҷо меояд. чун ҳамешагӣ бо кӯмак ва дастгирии ҳамдигар ба тарафи дигари дарёча гузашта, ин ҷои мувофиқ ва зеборо, ки мисли як ҷазираи хурдакак аз паҳлӯҳояш оби шаршараҳо ҷорист, барои истироҳат ва хӯрдани хӯроки нисфирӯзӣ интихоб кардем. хӯрдани хӯрок канори ин гуна табиат ва садои пурҷӯшу хуруши дарёчаҳо лаззати дигар дорад. Когда сюда сегодня шли, дорога была в некоторых местах нелегкая, и здесь туристы учатся сотрудничать друг с другом, поддерживать друг друга. И многие именно, когда они ходят в походы, они научились преодолевать различные препятствия. Поэтому если человек, который хочет научиться преодолевать не только препятствия, а самого себя, то идите в походы, идите в горы, и вы этих целей можете достигнуть. У некоторых разная цель походов. Некоторые приходят, чтобы познакомиться с новыми местами. Кто-то для здоровья, кто-то для того, чтобы ноги тренировать, а кто-то, даже чтобы сбросить лишний вес. И на самом деле, поднимая сюда, некоторые сбрасывают по несколько килограммов. Поэтому, если кто ставит такие цели, например, чтобы физически окрепнуть, позакаляться, может быть, сбросить лишний вес, то кажется, что именно туризм – это именно то направление, где человек может достичь этих целей. пас аз ин сайёҳати мо дар дохили ин дараи анбӯҳи дарахтону гирдогирд сангҳои бузург идома ёфт. воқеан ҳам табиати ин ҷо дар муқоиса бо он роҳе ки мо тай карда омадем тамоман ғайриоддист. дар назари аввал ин мавзеъ хурдакак намояд ҳам, аммо вақте сайёҳатамон ба шаршараҳои дигари Патру идома ёфт, паҳноварии он моро дар ҳайрат гузошт. дар дохили дара ба гӯшаи хаёлатон ҳам намеояд ки каме болотар баромада шумо шоҳиди ин фасонаи табиат мегардед. ин мисли онест ки табиат бо кӯшиши зиёд гӯё зебоии мафтункори худро зери анбӯҳи дарахтон ва садди кӯҳҳои сангини атроф ниҳон доштааст. гӯё маҳз ин шаршарае ки обаш бо ҷараёни тез аз баландии бештар аз 6 метр ба поён мерезад, барои ҷалби меҳмонону сайёҳон асос гардидааст. аммо тавре аз расмгирии ҳамроҳонамон мушоҳида кардем, минтақаи Патру воқеан ҳам сазовори ба тамошаш омадани ҳар як нафар дӯстдори табиати зебои меҳан аст. биандагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 4 километр бо роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ мо расидем ба ҳамин минтақаи воқеан ҳам зебоманзар бо номи Патру, ки дар минтақаи дараи Қаратоғ ҷойгир мебошад. мо айни ҳол дар баландии бештар аз 1300 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем. ҳамроҳи мо бошанд як гурӯҳ сайёҳон аз дохили мамлакат ҳастанд, ки метавонад барои рушди сайёҳати дохилӣ заминагузор бошад. айни ҳол мо инҷо каме тамошо мекунем ва пас он бармегардем ба шаҳри Душанбе. моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. як худ нишаста истироҳат кардан назди шаршара дар фасли гармо ҳаловатбахш аст.
оббозӣ бошад, зери оби бо шиддат сарозер мешуда кайфияти дигар дорад. пас аз ин бо роҳнамоии роҳбалад мо ба дидани шаршараҳои дигари патру раҳсипор гардидем. тавре маълум мешавад, дар ҳудуди ин минтақа чунин шаршараҳо 5 ададро ташкил медиҳад. мо бо роҳи омадаамон боз пас гаштем. пас аз ин дарёчаро убур карда, мо барои дидани шаршараҳо бо роҳи дигар рафтем. Сегодня мы вместе с группой туристов приехали в Шахринавский район, местность Патру. Это находится недалеко от кишлака Пуштимиона. Поднялись до мостика, на машине доехали. Километра 3-4 мы дошли вот до этого места, где сегодня мы остановились. Здесь первое, это место кемпинга, где мы сейчас перекусили, покушали. И поднялись сюда, здесь был водопад, мы поднялись на него вместе с туристами. Кто-то искупался, прошли по трудным дорожкам и вместе помогали друг другу. Дорога была не очень легкая, в некоторых местах скользко, был дождик. Сейчас мы собрали вещи и пойдем чуть-чуть выше в другие водопады, будем смотреть их. Это место, оно чем интересно, что здесь каскады водопадов. Здесь первый водопад, у них кажется есть свое название. Пойдем туда дальше, там есть гроты, такие пещерки, которые покрыты зеленым мхом. Тоже очень красиво. И с прошлого года это одно из излюбленных мест туристических направлений, куда приезжают разные туристические группы. роҳи навбатии мо нисбатан душвор буд, зеро моро зарур омад то ба роҳҳое ки аз шиддати оби зиёди шаршараҳо хеле лой шудааст роҳ равем. ҳоло ки мо дар паҳлӯи муқобили дара қарор дорем, аз ин ҷо манзараи гирду атроф тамоман дигаргуна шуда буд. қад-қади шахҳои сангин гузашта моро лозим омад то бо кӯмаки ҳамдигар аз чандин садҳои дигар гузашта ниҳоят ба назди силсила шаршараҳои дигар берасем. ҳамроҳонамон аз омадан ба ин ҷо хеле хурсанд буданд, ҳарчанд аз аввали роҳ он қадар бовар надоштанд ки то ба ин ҷо омада метавонанд. зеро воқеан ҳам роҳи омадан ба ин силсила шаршараҳо нисбати шаршараи аввал каме душвортар аст. бар замми ин ба гуфтаи роҳбалади хатсайр оби шаршараҳо имсол зиёдтар гардидааст. аз поёноби як шаршара ба шаршараи дигар бо ёрии ҳамдигар гузашта ниҳоят ба шаршараи охирин расидем. манзараи зебои атроф имкон медод то беҳтарин расмҳои хотиравии гурӯҳӣ ин ҷо зери шаршараҳо гирифта шавад. пас аз ин мо барои гуногунии хатсайрамон роҳи бозгаштро бо дигар тараф интихоб кардем. ҳамагӣ 200-300 метр аз шаршараҳо дуртар мо шоҳиди тамоман манзараҳои дигар шудем, ки гӯё як ҷангали воқеиро мемонд. гуногунии олами бои набототу ҳайвоноти ин ҷо моро боз ҳам мафтуни худ сохт. ин буд ки ҳамроҳонамон дар ин ҷо низ расмҳои зиёди хотиравӣ гирифтанд. ҳамин тавр мо бо ёрии ҳамдигар боз як дарёчаи дигарро убур карда бозгаштем.
воқеан ҳам сайёҳати имрӯза аз ҳар ҷиҳат барои ҳама гурӯҳи сайёҳон ки ҳамаашон сайёҳони дохилӣ мебошанд хотирмон буд. албатта яке аз ҷаззобиятҳои сайёҳат ҳам ҳамин аст ки шумо дар оғӯши табиат муттаҳид гардида аз пештара дида худро зиёдтар ҷузъи ҷудонопазири табиат эҳсос менамоед. Сегодня здесь было около 10 человек, и все они, жители Таджикистана, осваивают внутренний туризм, знакомятся с нашим Таджикистаном, потому что на самом деле очень много красивых мест, и, к сожалению, не все жители Таджикистана знакомы со своими местами. Ну и хорошо, что вот сейчас туризм, он распространяется, многие знакомятся вот благодаря телевидению, знакомятся с новыми местами. Мы очень рады, что сегодня мы с этой небольшой группой туристов были здесь. ҳар як нафар бо мақсадҳои гуногун сайёҳат мекунад. яке барои тамошо, дигаре барои омӯзиши табиат, дигаре барои солимӣ ва харобшавӣ. аммо дар ҳама маврид таъссурот ягона аст: эҳсоси хушҳолӣ, тақвияти нерӯи ҷисмониву равонӣ ва хотироти наву ҷолиб. биандагони азиз, мехоҳед ки истироҳати бофароғат ва таъби хуш барои оғози ҳафтаи корӣ дошта бошед. пас ба шумо низ тавсия медиҳем ки ба сайри манзараҳои сабзпӯши диёр раведу бо дӯстону наздиконатон якҷоя ҳаловат баред.